درود به شما بینندگان از شبکه تلویزیون سفینه برنامه فرهنگ معاصر است از سلسله برنامه‌ها واقعا ایده از برنامه‌های فرهنگ معاصر جهت تبلیغ رشدی جهان بینی علمی نگرانیده شده است چرا که اگر به جهان امروز نظر افکنیم واقعا پیشرفت همه کشورها وابسته از درجه بالا روی علم کشفیات ها و دستاوردهای علمی بودند و مخصوصا سده 21 замони ин аст ки иқтисоди тамоми кишварҳои ҷаҳон вобаста аз илм ва нерӯи зеҳнии инсон будааст ҳамин аст ки тайи чанд соли ахираст ҳукумати кишвар ҷиҳати боло бурдани тафаккури техникӣ иқдомҳои ҷолиберо рӯи даст гирифтааст аз ин лиҳоз барномаи имрӯзаро мо унвонӣ гузоштаем нақши тафаккури техникии ҷомеа дар рушди кишвар ва воқеан дар дс0 соли охир дар тамоми ҷаҳон ончи ки боиси рушди сареи инсоният шуд ва инсониятро аз доираи кураихокӣ ҳатто ба кайҳон бурд ва ҳамчунин ба умқи замин ҳам фурӯ рафт ё онро маърифат кард ин ҳама натиҷаи дастовардҳои илмӣ будааст барои паҳлуҳои гуногуни ин мавзуъро мавриди матраҳу баррасӣ қарор додан мо коршиноси соҳаи физика ва техника корманди институти физика ва техникаи ба номи умарови академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон хаём раҳмоновро даъват кардем ва ман эшонро хайрамахда мегӯам барои н ки даъвати моро пазируфтанд хуб хаёмҷон мо аз инҷо бояд шуруъ кунем иеа تفکری تکنیکی میگویم سر اول برای بیننده همین تفکری تکنیکی رو باید ما یک کمی شرح و توضیح بدیم که تفکر تکنیکی یعنی چی درود بر شما و بینندگان عزیز و عموما اگر در دایره تفکر تکنیکی ما سخن رانیم این یک جبهه های گوناگون و وسیع میباشد اگر تنگ بینی نمایم تفکر تکنیکی گفته در мутаассифона дар баъзе гурӯҳҳову масала қишри ҷомеаи мо ҳамчун муҳандисонро тафаккури техникидор мешиносанду халос вале худи мафҳуми тафаккури техникӣ гуфта аз техника ва технология ва қонуниятҳои табиат ба амал омадани ин ё он ҳодисаи табиатро дарк намуданд ки намуданд ки дар доираи масала баабарномаҳое ки аз ҷониби вазорати маорифи кишвар тасдиқ гаштаас مثلا در مکتب های میانه تحصیل میکنند این است زیرا که دانستن یک تحکرسی علم های دقیق این علاقه تفکری تکنیکی بوده میتواند و من فکر میکنم که هنگامی که در جامعه ما تفکری تکنیکی یعنی دانش های و مثلا مفهوم های علمی را که جامعه ما فهمید در یک خیل گروه ها از خروفات هم دور میشوند زیرا که масалан сарчашма гирифтани хуруфоту ба масалан ҳангомау афсонаҳо бовар кардан аз сустии тафаккури техникӣ яъне ки каме коста мондан ё номукаммал дарк намудани аа мафҳумҳои илмҳои дақиқ мебошанд аз ҷумла гуфта гузарем асосан масала мо медонем ки тақрибан як 8о0 фисади масалан он ҳодисаҳое ки дар табиат ба вуҷуд меоянд яне дар табиат вуҷуд доранд инро масала илми физика меомузад ва ё аз ҷиҳатиа омехташавивю ба реаксия рафтану дигару дигарро масаа химия меомӯзад яъне ки аллакай бархурдор будан аз ана барномаи мактаби миёнаи илмҳои табиатшиносӣ аллакай метавонад тафаккури техникии ҷомеаро дигаргун созад و اگر ما با بامداد روزگاری بشر نظر افکنیم ما میبینیم که هنوز هزاران سال قبل انسان از زمان اینکه در لابلای حوادث طبیعی قرار داشت خوب اینها را از روی دیدگاه های هم مورد بررسی و مطرح قرار داده است و واقعا یکی از ویژگی های خود انسان اگر برگردیم به طبیعت انسان این بوده است که انسان یک نموده است که در برابر همه حادثات که می آنها را مورد مطالعه قرار می دهد و در برابر اونها تصمیم می گرهد. یعنی واکنش انسان واکنش آگاهانه با شعورانه و شناخته شونده است و فکر میکنم که اصلا اگر برگردیم به سر خودی مفهومی تکنیکه این همون هنری آفرینندگی بشر است که در برابر هر وضعی که هر مشکلی که هر پدیده که پیش می آید اون توسطی عقل خیرات و شعور خودش آفرینندگی میکند چیزی را میسازد تا اینکه از همین مشکل از همین وضع بیرون بیاید خب و در تمام تاریخ ما توانستیم با آگاهی تصمیم بگیریم سازندگی کنیم و مشکلی بشر را حل کنیم خب اکنون برگردیم سر اینکه تا چند سال اخیر اقدام های از جانب حکومت جمهوری توجکستان جهت بالا بردنی سطح تفکر تکنیکی و عموما رشد علم های طبیعی و ریاضی صورت گرفته است من میخواستم که همین اقدام های شما یک شرح میدادید که تا کجا اینها مؤثر و یک سالی که که از یک اقدام بسیار بلند حکومت کشور در بابتی баргузор намудани озмуни илм фуруғи маърифат сипари шуд ва шумо дар он ҷо ам ширкат доштед хуб мехостам аввал ҳамин иқдомҳо як шарҳ тавзеҳкарддҳоло доир ба тафаккури техникиву дигару дигар ва ба ҷомеаи мо ин чи дода метавонад вал умуман ба ҷомеаи ҷаҳонӣ зеро ки бубинед ки ҳоло ҷавонону наврасон шавқу ҳавасашон нисбат ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ каме коста аст аз як ҷиҳат ман фикр мекунам ин ҷиҳати иқтисодӣ ҳам шояд дошта бошад вале боз ҳамаи ин сарчашма мегирад аз устоду муаллим яъне ки қарзи устод дар замони имрӯза ки техника технология чунин имконият додааст ки мо метавонем масалан ба кадом адабиёт бошад ба кадом китоб бошад лексияи кадом масалан профессору академики машҳури ҷаҳониро тамошо карда аз он баҳра барем вале ман фикр мекунами асоси муаллим педагог ин аст ки дар анамун унқи наврас бедор сохтани муҳаббат ба илм вақте ки дар унқи инсон яъне и наврас муҳаббат ба илм илмҳои табиатшиносӣ бедор мегардад аллакай арзишҳои ӯ нисбат ба як омӯзишу навовари як ихтироъкорӣ ки барои масалан кашф кардан ва ё сохтани ягон асбобе ки осон мегардонад рӯзгори моро ва барои бояд мо чӣ кор кунем барои ин вақте ки бедор мешавад ҳанамун шавқу ҳавас дар наврас ӯ аллакай кофтукопро оғоз карда такя намуда ба он мафҳумҳое ки с илме ки омӯхта шудааст масалан як пешомади як кори душворро осонтар мегардонад ва умуман гуфта гузарем умуман илм вақте ки аз баҳайрат омадан ба вуҷуд омад яъне ки инсоният як ҳаводисро дид ҳар шахси масалан дар он ҷо маъруф ба таври худаш масалан маънидод кард ва онро ба дигарон масала паҳн кард вале имрӯз замона тақозо менамояд аллакай бефакту далел ба гуфти як одами маъруф ки масалан бо таҷриба ва ё бо як ҳисобу китоб асоснок нашуда бошад он масалан ақидаро қобили қабул нест зеро ки мо дар қарни 21 ҳоло зиндагӣ дорем ва акнун аз ин масалаамн як хурофоту як тангбинӣ бояд даст кашем албатта доир ба иқдомо گفته بزنیم اقدام ها چندین سال اخیر اقدام ها زیادند و اولا ما باید این وقت قید کرده گذاریم که کشوری ما یک کشوری جوان است اه مثلا اه حالا اکنون سی سال دارد و ما خوب میدانیم مثلا از کمینه که همسال استقلالیت تاجکستان هستم از مثلا از لحن استادان این ده ساله رو ما سپری کردیم حالا ببینید که راه و مثلا انشاءات و مؤسسه و خوبی بین المللی گوییم هم خطا نمی کنیم داریم و حالا از جانب حکومت کشور این اقدام پیش گرفت یعنی این تقاضای زمان است کمینه که масалан яке аз иқдомҳои дигаре ки аз ҷониби ҳукумати кишвар буд ки ҳаст ҳоло идомаҳам дорад ки бурсияҳо барои таҳсил намудан дар хориҷи кишвар камина ҳам муяссар гашта будам бо бурсияи дурахшандагон дар москав таҳсили аспирантура намудам ва дар замони аспирантура бо як қатор масалан олимони хориҷи дуру наздик равобити зичи илмӣ пайдо намудем ба масалан макону шаҳру давлати онҳо сафар ҳам анҷом додем вале агар мо гӯем ки коста гаштани шавқу рағбати ҷавонону наврасони имрӯзаи тоҷик масалан ва ё умуман ҷавонону наврасон нисбат ба илмҳои дақиқ дарди миллату ватани мост мо куллан хато мекунем зеро ки дар тамоми дунё ҳоло این یک درد زمان گشته است و ببینید که وقتی که یک یعنی یک بازماندگی تفکری تکنیکی یا کم دور شدن مردم جوانان و نورسان از علم اگر چنین است تا جایی که شما آموختهد های تاثیر رسان که یعنی نه تنها در سطح جمهوری ما بلکه در سطح بین الملل کدام ها بودند که تاثیر گذار بودند ҳоло ки техника технология ба мо имкон медиҳад ки лексияҳоро гӯш кунем мас адабиётҳоро дастрас кунем вале масала бояд шӯҳрату а як статуси муаллим боло бардошта шавад ки масалан ҳамн наврас дар наврас онро сидқан гӯш намуда ба ҳамун муаллим тавонад ки ан завқу шавқи наврасонро бардорад вале асос дар ин аст ки дар масала аввалин иқдоме ки буд масалан дусоли حالا سپری نشده است این اقدام اعلان گشتنی بی ساله ای آموزیش علم های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی و دیر نگذاشته پیش هد دی آزمون جمهوریوی علم فروغی معرفت یعنی که ببینید این یک تجربه ای شد اولا یک چندین سال پیش آزمونی فروغی صبح دانایی مثلا شروع شد و حالا دایر میگردد این آزمون масалан ҷомеаи моро ба китобхонӣ рӯйёвард агар хато накунам дар кадом расонае хонда будам ки соли гузашта тақрибан ҳашт миллион китоб ба фурӯш рафтааст ки ин рекорди тамоми солҳои истиқлолияти моро масалан гузошт яъне ин озмун ки аз масалан минбари баландтарини кишвар ин иқдом садо дод ваба оммавӣ гашт ва таъсири худро расонид ва паиҳам тақозои замонна буд ки ҳоло ки мо тафаккури техникиро бардорем анамин эълон гаштани бистсолаи илмҳои дақиқ ва озмуни илм фуруғи маърифат бояд ногуфта намонад ки ан ҳамин озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат азонб бевосита аз ҷониби ҳукумати кишвар будан ин ҳамтои худро масалан камдаркам дорад гемам хато намекунембале ҳам минтақа ҳам ҷаҳон барои чӣ метавонем масалан ҳоло ки дар шабакаҳои интернетӣ маъмул аст мо метавонем ҳамаи маълумотро пайдо намоем бисёртар дар масалан кишораҳои ҳамсоя хориҷи дур ман мушоҳида мекунам ки соҳибкорон муассисони заводу фабрикаҳои хусусӣ чунин озмунҳоро бо чунин кӯмаки моддию маънавӣ таъсис медиҳанд ташкил мекунанд барои он ки барои худ оянда барои тиҷорати худ кадрҳои навро ҷалб намоянд вале вақте ки ҳоло ҳам мо дар робитаи масалан тарихи шабакаҳои интернетӣ бо ҳамтоёни хориҷии худ мекунем вақте ки ман аз ин қдо میگویم که آنها مثلا حالا که مثلا وقتی ما تنگ شد و ما کم به علاقه میبریم از آن سبب که کمینه هم شخصی مسئول از اکادمی ملی بود ملی علم ها بودم در آزمون علم فروغی معرفت و هم حکم ولی انا همون همتایان خارجی ما هم ما مو هم خرسند نشون از اقدامی که از حکومت کشور یعنی که حکومت کشور رو آینده علمی ملت یعنی علمی وطن علاقه водор сохтааст ки чунин чораҳоро андешад ва хурсандии онҳо аз як ҷиҳат аст ки мо хуб медонем ки илм сарҳад нажод миллат надорад ва рушди техника ва технология масалан фақат барои як миллату як ватан асала муфид нест яне ки барои тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ яне бубинед и масалан телефони мобилие ки мо имрӯз истифода мебаред д ҷопонӣ масалан кашф карда бошад ва ё дар чин сохта шуда бошад вале аз он мо баҳра мебарем масалан ё як мошини ёрии таҷилӣ ки барои беморони моро ба масала духтурхонаҳоу дигар расонидан хизмат мекунад мумкин дар якас заводу фабрикаи русия а сохта шуда бошад яъне ки аз ин ҷо бармеояд ки умуман پیشرفتی تفکری تکنیکی رشد تفکری تکنیکی برخوردار بودن از تکنیک تکنولوژی و قانونیت های علمی زندگی نه تنها یک اویله یک محل یک مملکت یعنی که تمام جهان رو آسان میکردن بله و واقعا برگردیم بر سر اینکه جهان امروز جهانی که ما در آن بسر میبریم جهان علم محور است یعنی امروز محور همایی صرف نظر از آن که خوب علوم طبیعی است یا علوم اجتماعی است حوادث طبیعی است یا حوادث اجتماعی است همه اینها در دایره قانونمندی های علمی موردی بررسی قرار می گیرند و امروز در جهان تقریبا 1800 و حتی بیشتر از 1800 ساحه علم است که وابسته از هر مشکل انسان اینها اختصاص یافتند و برای حل مشکلاتی اجتماعی و طبیعی بشر نگرانده شدند خب برگردیم سر اینکه واقعا شما همچون یک اعضا و یک حکم در همین آزمون شرکت ورزیدید برداشت های شما از همین آزمون در دورنما منظور شما یا نظر شما چگونه است که دورنماش چگونه صورت خواهد گرفت یعنی این حالا که قدم اول بود و سال اول بود ببینید که کمینه از همون دوره های اول که اول ما همچون шахси масъул фаҳмондадиҳо гузарондем бори аввал буд бо масалан шӯроҳои методӣ мактабу масалан навоҳӣ ва ба онҷо ҳам тариқи телефонӣ ҳам тариқи интернет ҳам тариқи телевизион ҳам тариқи радио ва ҳам тариқи масалан рӯба рӯ масалан фаҳмондадиҳо гузаронидем ки чӣ гуна бояд ин озмун гузарад яъне ки фарқи куллии ин озмун аз олимпиадаи маъмулӣ яъне ки дар олимпиадаи маъмулӣ чӣ гуна мегузарад ин озмун як чизи нав аст барои дарёфти истеъдодҳои нав вале ман гумон мекунам ки устодон аз ман масалан гиламанд намешаванд бо каломи эҳтиром ман гумон намекардам ки чунинаса хусусан мактаббачагоне با شوق و رغبت زیاد علم های دقیق رو میاموخته باشند در کشوری ما وجود داشته باشند با کلام احترام البته نسبت استادانی که آنها رو مثلا تربیت نمودن یعنی که من خبردار نبودم که یعنی که چونین наврасон яъне ки аз давраҳои аввал бубинед ки масалан дар чор марҳала мегузарад ин озмун аввал дар муассиса баъдан дар яноҳия баъдан дар маркази вилоятҳо ва бад сатҳи чорумяе сатҳи ҷумҳуриявӣ то сатҳи ҷумҳуриявӣ аз ҳар як минтақа яъне ки аз суғду хатлону бадахшон ноҳияи тобеи ҷумҳур ва шаҳри душанбе беҳтарино راه یافته بودن در دوره جمهوری و خودی تماشابینان ما هم مثلا شاهد از آن گشتند که در آنجا مثلا دو مرحله آزمون است که هم خطی و هم شفاهی یعنی که شفاهی علاقه در آینه نیلگون روشاد است که او مهارت و ملکه فهمش های مثلا دانش های علمی علم های دقیق خود رو مثلا معرفی میکنند و حکمان با اونها به گذاری کرده مثلا معین میکنند که استعداد ها چگونه است و سال اول این آزمون برای کارمندان علم یک توفه توفه مثلا یک دستاورد خوب داد این چیست ин озмун дастгоҳе гашт яъне агар ба қавли гӯем як инструменте гашт ки дарёфт кунем ана ҳамун истеъдодҳоро ва алб намоем ба академияи хурди илмҳо ҷалб намоем ба магистратура яъне ки робитаи илмиро бо онҳо пайваст намуда барои онҳоро равона сохтан барои рушди илми кишвар тарғиб барем яъне ки ин озмун ана ҳамин хел дастгоҳ шуд барои мо ва умуан нуқтаро бояд мо ҳатман фаромӯш насозем ки берушди илмҳои ҷамъиятшиносӣ ҷамъияти солиму комилро тасаввур кардан ғайриимкон аст вале хушбахтона масалан милати мо миллати бузурги мо як миллати фарҳанги аст ки масалан умуман дар донистани забону китобхонау дигар ҳамеша шавқу ҳавас дошт ва мемонад ваа озмуни фуруғи субҳидоноиам замина гаштааст ки боз ҳам наврасон ҳам ин а ҳамчун як анъанаи миллии аҷдодии мо гум нашудааст вале тақозои замон буд ки бояд ҳукумати кишвар ба рушди илмҳои дақиқ умуман тафаккури техникӣ назари хосае мекард ва асосан дар соли аввал бекамбудиҳоам набуданд и ас тарзи гузаронидани озмун масалан ҷиҳати баҳогузорӣ вале дар умум гӯем агар он масалан нафаре ки агар ман ҳакам ки дар бахши физика будам дар бахши физика дар озмуни илм фуруғи маърифа ҷойи аввалро сазовор гашт масалан дар олимпиадаи байналмилалии алфергани ки дар ҷумҳурии ӯзбекистони ҳамсояи мо доир гашт он ҷо ҳам медали тиллоро соҳиб шуд мо ҳамун истеъдодҳоро аллакай пайдо карда метавонем ва ман аминам ки бубинед барои тайёри дидан ба ин озмун наврасон ҳаракат мекунанд масалан завқи онҳо дар аввал шояд ҳамун як тӯҳфаи моддӣ бошад вале аллакай ки онҳо таҳсил мекунанд таълим мекунанд назди устод мераванд инҷо мақоми устод ҳам боло меравад бубинед ҳам мақоми устод боло меравад ҳам вақте ки он наврас ки аз масалан ҳодисаҳои табиат бархурдор шуд агар масалан дар озмун ҷой ҳам нагирад бо як тайёри омада буд бархурдор шуд аз амун дарди замон аз хурофоту ҳангомаву афсонаҳо ҳам дур мешавад яъне ки аллакай ӯ дарки манӣ мекунад ки аз куҷост инҳама масалан чи ҳодиса аов оташ аз куҷо пайдо мешавад ма об чи хел бухор мешавад яяк гарми ғунҷоиши хос мешавадмаа рангин камон масалан тиру камон аз куҷо пайдо мешавад яъне ки ин аллакай ба як чанд масъала ин мусоидат менамояд ҳамин озмун ва аминам ки дар солҳои оянда ин озмун замина мегардад барои тафаккури техникии ҷомеаи моро боз ҳам боло кардан ва маҳкамтар гашта мустаҳкамтар гаштаниа амнияти ватани мо бале ва ташаккур зиёд шумо ино як нуктаи ҷолиба қайд кардед ки воқеан тамоми мо дар самти улуми иҷтимоӣ ваяк миллати фарҳангӣ ҳастем ва амсоли ин хуб мутаассифона имрӯз як тенденсияе гӯё дида мешавад ки ҳамин гуна як тафовут гузоштан байни илмҳо фикр мекунам ки ин то андозаи шод як саҳве аст чаро چون اگر ما به تاریخ ملت خودمون نظر افکنیم تمام اون بزرگایی که ما داشته خب ببینید خب ابو ریحان بیرونی ابو علی ابن سینا محمد زکریای رازی خب ابو نصر فارابی آخه اینا که تنها یا حکیم عمر خیام اینا تنها در یک سمت نبودند اینا تنها فرض کردیم که اگر танҳо худ як синоро бигирем сино як марди энсиклопедист аст як марди фарогир аст ки вай ҳам дар фалсафа забардаст аст ҳам дар улуми риёзӣ забардаст аст هم در شناخت قوانین فیزیک هم خوب آگاه است اونجا زیاد چیزایی دارد که با وقتی از جنبش حرف میزنند تو وقتی از شکست نور حرف میزنند و یعنی از فیزیک هم خوب آگاه است و از ریاضی هم خوب آگاه است چرا چون که اگر از ریاضی که آگاه نمی بود بعضی اون حساب و کتاب ها نداشت و همین طور میتونیم خیام و دیگرها و در برابر این اینها در سمت زبان شناسی هم که زبردست بودند مثلا یک رساله حتی سینا вақте ки як наҳвист аз ӯ як эроде мегирад як наҳв ҳам барои ӯ навиштааст ки ин қиссаи дигар аст яъне бубинед ки бузургои мо ҳамаги энсиклопедист буданд ва ҳамбастагии ин илмҳо ҳамеша буду ҳаст яъне бидуни сарчашмаҳои фалсафӣ ки ҳамчун методологияи илм ба ҳисоб меравад ҳич як илми дигарам наметунист шакл гирадн بنیاد همه متدالوگیا هست وقتی علم متدالوگیا نداشته باشد و فکر میکنم که اصلا ما باید هر دو پهلوی این یعنی هم علوم اجتماع چون علوم اجتماع هم در ساختمان یک جامعه سالی و برای پیشرفت اقتصاد امروزه جهان اگر نظر افکنیم هیچگاه بدون علوم طبیعی و ریاضی که نمیتواند که یک کشور باشد چون که امروز جهان امروز روی زهنیت انسان ها یا اصلا اقتصاد جهان امروز روی سرمایه ذهنی است اگر خوب توجه کنیم به ژاپن آلمان و دیگر ها خوب میخواستم در پایان شما چی با بینندگان با نسل جوان کشور همچون یک متخصصی سمت علوم طبیعی و ریاضی و همچون یک حکم чи орзу доред чи таманниёт доред ки масалан дар соли оянд унҳо ва падару модаро ва умуман аҳли ҷомеа барои боз ҳам як қадами устувортар гузоштан дар ҳамин масири бист соли рушди улуми табиию риёзӣ чӣ кор кунед масалан шумо ки мисол овардед оло доир ба кишварҳои пешрафта ман мехостам ки як нуқтаи муҳимтаринро бинандагони мо масалан дониста бошанд ки масалан каминаки бо олимони кишвари ҷопон масала робитаи зичи илмӣ дорем ва аз таърихи онҷо ман як варағ гардонидам зеро ки онҷо рафтуомад дорем бояд донем ки мсаа бо ки рафиқу дӯст мешавем ва барои як мавзӯъҳои умумӣ барои ба ғайр аз масалан кори илмӣ бояд бошад ҳангоми суҳбат вақте ки ман онҷороаз дар бораи асаа ҷопон варағ гардонидам тақрибан аз ҷиҳати ҷуғрофӣ агар атрофи онро баҳрашро нагӯем тақрибан маса ҷопон ба моннди тоҷикистони мост яъне ки аксарият куҳсор аст аз канданиҳои масалан нафтию газӣ бой нест вале ҳукумати ҷопон рушди илмҳои дақиқ табии риёзиро пеш аз ҳама гузошт ва бубинед ки бинандагони азиз чӣ гуна ҳоло ҷопон яке аз иқтисодҳои панҷгонаи беҳтарини ҷаҳонӣ аст яъне ки дар радаи сеюм агар хато накунам ҷой дорад оло яне як қатор кишварҳои аврупо ки вақте ки дар ҷопон ҷангу ҷадолу масалан фақат зиндагӣ аз ҳамун моҳидориу умуман баҳр вобаста буд дар аврупо масалан аллакай рушди илму илм карда буд он ҳамин илми дақиқро ҷопон рушд дода ба як од бузургтарин мубаддал гашт ва асос ин аст ва ҳоло ки бубинед мо ҳамагӣ 1аҳ миллион нафар аҳолӣ дорем дар атрофи 1аҳ миллион ва агар мо ин иқдоме ки аз ҷониби ҳукумати кишвар карда шуд инро пайгирӣ намоем ва масъулият ҳис намуда тафаккури техникии худро рушд диҳем ва ба масалан омӯзиши илмҳои дақиқ ва ин риштаро сарчашмаю ояндаи кори худ қарор диҳем мо замина мегузорем барои расидан ба ҳадафи чоруми стратегии кишвар ки саноатикунонӣ мебошад ва аллакайо ҳангоме ки саноатро пеш мебарем аллакай масалан сармояҳое пайдо мешавад ки туризм пеш меравад яъне ки чи хеле ки гуфтем як ҳамин озмуни илм фуруғи маърифат якчанд масъаларо аллакай ба ҷунбиш овард яъне ки ҷомеаи моро ба таҳаввулоти илмӣ овард вақте ки мо ҳамагӣ аз як гиребон сарбарорем ва метавонем анаҳамун ба як кишвари мутараққии пешқадам мубаддал гардем ва дар охир гуфтани ман ҳамчун як намояндае ки қадамҳои нахустини худро дар масалан соҳаи илмҳои дақиқяе физика мегузорам ба ҳамаи наврасоне ки асосан моро шунидаю тамошо карда истодаанд гуфтаниам ки ҳар он чизе ки аз сидқан завқ доред ба ҳамун чиз даст занид ба устодон бо каломи эҳтиром гуфтани ҳастам ки коре кунед завқу шавқи шогирдони худро нисбат ба илмҳои табиатшиносӣ бардоред зеро ки вақте ки шавқу завқи мо бедор мегардад он шавқу завқро бо ягон пулу тиллову зар харида намешавад зеро ки ман аминам ки вақте ки як олим як кашфиёт як масалан қонуниятро дарк карда маънидод мекунад ӯ хурсандтар мешавад аз як масаан صاحب کاری که میلیاردها دلار یافته باشد به با همون خرسندی آن برابر میشد یعنی که ما ارزش رو درست مونیم برای خود هر اون چیزی که ذوق دارید برای همون چیز حرکت کنید کوشش کنید یعنی که شما یک مثلا راهی معین رو انتخاب نموده صاف دلانه مهنت کنید هیچ وقت به اقبال نمیگردید و آینده درخشان کشور جامعه رو کفیل میشوید و در این جامعه مثلا دوران زندگی آسایشته خود رو میبرید و تشکر زیاد خیام جان و من امیدوار هستم که شما حتما بایستی نامبردار خیام بزرگ بوده باشید در این راه راه شما من موفقیت و کامگاری خواهان هستم و امیدوارم که ما در برنامه های دیگری فرهنگی معاصر روی تفکری تکنیکی جامعه بحث خواهیم کرد و سپاس بوری دیگر از جانبی بینندگان عزیز برای یک گزارشی بسیار خوب خاطر ما عشان. و بیننده عزیز واقعا جهان امروز جهان علم محور است دیگر جز راه علم دیگر راه برای بشر وجود ندارد برای حل تمام معمای هستی و از این لحاظ من امیدوار هستم که شما فرزندان و پیوندان خود را رو در روحیه علم آموزی تربیت میکنید имрӯз дигар на замони он аст ки мадюни чизҳои дигарон буду фақат аз дигарон нозид бояд ҳар кас ҳар фард ҳар миллат худ соҳиби маърифат худ соҳиби технология худ соҳиби бозор хдхуд дошта бошад ва бо ҳамин фармудаи иқболи лоҳурӣ барномаро ба поён мебарам ҳамчу оина машав маҳви ҷамоли дигарон каздилу дида фурӯшӯ خیال دیگران آتش از ناله مرغان چمن گیر و بسوز آشیان که نهادی به دیگران در جهان بال و پر خش کشودن آموز که پریدن نتوان با پر و بال دیگران باقی روز و روزگار شما خوش خوش آیند خیرد یار و مددگار شما پوینده باد تاجکستان عزیز بدرود تا درود دیگر